ассалому алайкум ҳамаи шунавандаҳо ва тамошобинони шабакаҳои интернети расонаҳои хабарӣ. ман яке аз шаҳрвандони ноҳияи Панҷ мебошам ки имрӯз албатта тақдири ин миллат маро бетараф гузошта наметавонад, зеро тавассути расонаҳои хабарӣ, шабакаҳои интернетӣ ба ҳамаи мо маълум аст ки дар қаламрави ҷумҳурии мо аниқтар дар ҳудуди вилояти Бадахшон боз амалҳо ва фоҷиаҳои ба вуҷуд омада истодааст ки ин албатта дар оянда оқибатҳои нохуш дорад ва ба сари миллат фоҷиаҳои навбатиро оварда метавонад. албатта ин ба ҳар як шахси ҳушёр, ба ҳар як шахси доно, ба ҳар як шахси ватандӯст баръало ошкор аст ки ин яке аз дастисаҳо, яке аз фитнаангезиҳои навбатии хоинони миллат мебошад ки берун аз кишвар дар хориҷ истода мехоҳанд амалҳои нақшаҳои нопоки худро дар қаламрави ҷумҳурии мо дар сари миллати мо амалӣ созанд. ва албатта ба ҳамаи мо маълум аст ки оқибатҳои ҷанг чиро ба сари миллат оварда метавонад. фақат як чиз бадбахтии бузург. мо аллакай як бор фирефтаи ин дастисаҳо гаштаем ва аз ин чиз таҷрибаи бузург дорем. бинобар ин мо бояд ки ба ин фирефтаи дастисаву иғвои ин нақшаҳои нопоки дастисабозони миллати мо дода нашавем. аз кишвари ҳамсояи мо ба мо маълум аст ки оқибатҳои ин ба чӣ оварда мерасонад, кадом бадбахтиҳои бузурге дар сари он миллат қарор дорад. биёед имрӯз мо ин бадбахтӣ ва ин фоҷиаҳоро ба сари миллати худ такроран бор насозем. мо бо пешвои миллати худ, бо ақидаҳои ватандӯстона ва ободкононаи миллат, пешвои миллати худ, президенти кишварамон муҳтарам ҷаноби олӣ якҷо шуда, якдилона, якдастона ҳамфикр бошем барои ободии ин кишвар, барои сулҳу суботи ин кишвар, барои ваҳдату ягонагии ин кишвар мубориза барем. имрӯз рӯзи иттифоқист, имрӯз рӯзи якдигарфаҳмист, имрӯз рӯзе аст ки мо бояд тамоми он хоиноне ки аз хориҷ ба мо нақшаҳои нопоки худро амалӣ кардан мехоҳанд фирефта нашавем. бинобар ин ба тамоми фаъолон, ба тамоми ҷавонони ҳушманду фаъоли вилояти Бадахшон эҳтиромона хоҳиш менамоям ки имрӯз ба худ оянд. албатта ки ин ғайри ихтиёри онҳо ба даст омадааст. бори дигар такрор карданем ки ба худ оянд ва ба ин дастисаҳо дода нашаванд. биёянд ва бо ҳукумати қонунӣ, бо давлати қонунӣ якҷоя шаванд, якҷоя амал намоянд ва ин фоҷиаҳоро аз сари миллат бардоранд.